маросими видо бо нависандаи маъруф Саттор Турсун дар саҳни ҳавлие баргузор шуд, ки вай ин ҷо қадам мезад, бо ҳамсоягон ва гоҳе хонандагони осораш суҳбат мекард. вай дар рӯзгоре аз ҷаҳон рафт, ки сафи китобхонҳо хеле кам шуд, аммо дар рӯзгоре зиста буд, ки китобҳо даҳҳо ҳазор нусха чоп мешуданд. баҳманёр муродӣ низ мисли Саттор Турсун насрнавис аст. ман бовар дорам, ки адабиёти асил ва монанди осори устод Саттору чандин нафари дигар агар имрӯз хонандаи бештар надорад, ҳатман рӯзе мерасад, ки дубора чун дар замони шӯравиву чун замонҳои қабл даст ба дасти мардум мегардад. зеро адабиёти асил агар дар имрӯз рӯи даст наомад, ин ба он манзур нест, ки ӯ алангаи ӯ хомӯш мешавад. ӯ як оташи ҳамеша фурӯзон аст, ки ҳамеша гирди худ хонандаҳои зиёду ҳаводорони зиёдеро ҷалб мекунад. ин нависандаи ҷавон мегӯяд, аз Саттор на танҳо навиштан, балки зистанро омӯхтааст. ҳамнаслони Саттор низ инро тасдиқ мекунанд. Саттор шахсият буд. Аввал шахсият буд, баъд адиб. ман одамоеро намедонам, ки адиб бошанд, шахсият набошанд. дар пеши чашми ман чӣ қадаро аз олам гузаштанд, чунки шахсият набуданд, косиб буданд. ин ҳақиқатан шахсияте буд, ки мегӯям худашро сохт. Не, ин худашро насохт. ина сохта роӣ карданд инҷо аз он боло, ки боло мерава. адабиётшинос Абдураҳмон Абдуманонов мегӯяд, шахсияти Саттор Турсун бо диди худ ба зиндагӣ ва инсонҳо аз дигарон фарқ мекард. дар адабиёти мо ҳам, дар насри мо ҳам Саттор як чеҳрае аст, ки кам шабоҳат дорад ба дигарон. чеҳраи худашро дорад. аввал ин ки Саттор аз нависандаҳои бисёр пурхондаи мо буд. адабиёти классикии мо, адабиёти муосир, адабиёти ҷаҳонро бисёр нағз омӯхта буд. Саттор бисёр дар ҳикоя, дар қисса навовариҳои зиёд кард дар адабиёти мо, дар насри мо. абдулҳамиди Самад, адиби мардумии Тоҷикистон, ба ин назар аст, ки маҳз вижагиҳои қаҳрамонҳои офаридаи Саттор Турсун асарҳояшро барои таърихи адабиёти кишвар ҷовидонӣ кардаанд. роҳу равиши ҳар кас дунёи эҷода мехелад, роҳу равишу сабку услуби худаша меёбад, меҷӯяд, меёбад, мекобад ва як чизе меофарад. асар Саттор ҳам дар ҳикоя, ҳам дар қисса намунаҳои бисёр хуб дорад. романшам се рӯзи як баҳор романи бисёр хуб аст. ҳама ин чизҳо як тозагиҳои бисёр хуб доштанд ва барои равнақи минбаъдаи насли мо роҳ кушоданд. хонандаи тоҷик Саттор Турсунро ба унвони муаллифи асарҳои ба мисли Камони Рустам, Се рӯзи як баҳор, Зиндагӣ дар домани талҳои сурх ва ғайра мешиносад. аммо бисёриҳо дар Тоҷикистон ӯро ҳамзамон касе медонанд, ки президент Эмомалӣ Раҳмонро ба ҷоизаи Нобел пешбарӣ карда буд.